ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 7 майи соли 2025 сол, навори мо аз шаҳри Душанбе. Айни ҳол мо дар назди Садбарг қарор дорем. Хонаи мо дар назди ЖД вокзал. Инҷо Садбарг, хоб где-то 200 метр поёнтар мешавад ЖД вокзал. ҳозир аз назди ЖД боз навор мекунем, тамошо кунем. аз ҷа то ЖД вокзал 200 метр роҳ. аз тарафи Садбарг ис омадем дӯстон азиз. иҷара ҳамаи мо фикр мекунем медонем ЖД вокзал дӯстон раҳи оҳан. аз иҷа то хонара тақрибан 300 метр роҳ масофа дорад. хонаи мо дар кӯчаи Афзалӣ 33. навора тамошо мекунем, хушрӯ карда мефаҳмонем, хонара нишон медиҳем. маъқултон боша баъдан дӯстон занг мезанед аз номи канали мо Саудо ТВ ҳамроҳи соҳибмулк масиҳат мекунем дӯстон. 300 метр мерем, дохили хона мешем. дӯстон хеле ки қайд кардем, инҷа хонаи мо. иҷа кӯчаи Афзалӣ 33, шаҳри Душанбе, ЖД вокзал. хона дӯстон бо тамоми санъат шаҳи поёнтар мерем. хоб хитои бозор мешавад дӯстон азиз. хоб ин тараф аз ин тараф омадем дӯстон. инҷа кӯча. хона таги дарвоза покиза фасон карда, тункафон гирифтагӣ, дарвозаи фасон часпондагӣ, ҳавли стяжка, масоҳати 2 сотих замин, 3 дар хона, кухни, баня, ҳоҷатхона, подвал. бисмиллоҳи раҳмони раҳим дохил ба хона мешем. анаи хонаи мо дӯстон азиз соли 2025 сохта шудагӣ. хоб тамоми санъатиш қатъияи. ана иҷа қисмати ҳоҷатхона дӯстон азиз. инҷа ҳоҷатхона фасон хушрӯ, ремонти зур. ана иҷа дӯстон азиз хоб баняш. инҷа баня, душ, беҳтарин ремонт. хоб метонен харидорӣ карда аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен. хоб чихелони ҳавли ҳама, кафелчиндагӣ боло, тункафон гирифтагӣ дӯстон азиз. иҷа обши 3 дар хона ҳастай, подвал ҳастай, кухни, баня, ҳоҷатхона. хоб дар иҷа дӯстон азиз хонаи якуми мо мешавад. хонаи якумон хоб 5 ба 4 шумо дар нишонтон метиҳем. инҷа қисмати кухни дӯстон. дар иҷа метонен саҳару бегоҳ хӯрокатона ба ҳазур бихӯрен ва хӯрокарам бипазем дӯстон азиз. хулас қисмати кухни инҷа. ана хонаи якум нишонтон метиҳем. ин хонае ки мебинен хоб 5 ба 4 аст дӯстон азиз. ремонти фасон, замонавӣ кардагӣ, барои зиндагӣ ҳамашон тайёранд. анаи хонаи 5 ба 4 мо дӯстон азиз. хоб нафарое ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, фақат ки занг мезанен, мегӯен ки аз канали Саудо ТВ номеротонро гирифтем. телевизори калон. инҷа қисмати калидор дӯстон. инҷа калидораш. ана хонаи зал дӯстон азиз. боз ҳаст хонаи залаш. 6.30 ба 3.85 бардор азиз. 6.30 ба 3.85. ана зиндагӣ, мана зиндагӣ дӯстон азиз. марамад харидори аниқ бошен, занг занен, бо худохоҳад ячи муомилаи сосон мекунам. лайкора дӯстон мемонем, подписатсия мекунем. чизе боша рӯй кунем, наворҳои бадна рекламагузорӣ кард фурӯшта мегузорем. ана ки қисмати хонаи сеюм мо. сеюм хона 5 ба 4 дӯстон. поён подвал мешавад. анаи хона мебинен 5 ба 4 бародар азиз. хоб подвалша мебинем. подвалша ремонти хушрӯ кардагӣ, тамоми шароитро дорад дӯстон азиз. ина марамад. хоб дӯстон азиз, нархи хона дӯстон $90,000. $90,000 меган. агар хонае бошад дар шаҳр, мақсад алишам мешавад, болои сумон бутан мега камтар камбудӣ дорем, бояд
бартараф кунем. хуб варианти алиши фақат дар хонаи дар шаҳр буда. вариантҳои худтонро дӯстон азиз пешниҳод бикунед, дар ватсапшон занг мезанед, масиҳат мекунед, мақул боша мегиред. тамоми санъат шиқати хонара ремонт кардиянд. марамат дар рақамҳои ахириш 4 ватсап да пайваст астай. метавонед дӯстон занг занед, масиҳат кунед, бигиред. хуб баъдан дар ватсапи мо дар тарафи дасти рост дар боло ватсапи мо барои реклама гузоштагем. тарафи дасти чап рақамҳои соҳибмулк оиди хона занг мезанед. хуб масъалаи реклама чизе боша роҳӣ кунед, наворҳои баъдина рекламагузорӣ мекунем, рафта худмон навораш мекунем. дар ютуб, тиктоки, инстаграм рекламагузорӣ мекунем. зинда бошед дӯстон. як дона лайк мемонем, Саудо ТВ-ро поддержка мекунем, далши наворҳоро тамошо мекунем. оиди хона акақати чахчах кунем бача. об свети доимӣ.